салом арз мекунем бинандагони азиз. ин лаҳза имкон дорад тавассути барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ аз рӯйдодҳои ҷиноии кишвар ки дар ҳафтаи сипаришуда аз ҷониби кормандони милисия муайяну ошкор гардидаанд шинос шавед. бо шумо ҳастам ҷамшед мавлонзода. имрӯз дар барнома хотири маблағи пулӣ ба ҳамин корҳои ҷиноятӣ даст задам ва ҷавонон тавсия медиҳам ки ба ҳамин корҳои ҷиноятӣ даст назанед, оқибаташ инае. боздошти марги рӯзгордида бо ҷурми ғайриқонунӣ нигоҳ доштани силоҳу лавозимоти ҷангӣ. соли 1997-98 ҳами 2 соли асолик буд. як автомат манои ҳамрӯ та $300 гирифтам барои ҳимояти худам ва фарзандон. манзилҳои нотамоми сокинони шаҳри норак ҳадафи дуздӣ қарор гирифт. шабона медиҳонда хонаи навсофа ҳами симои ҳами медира мекандим мебуне қайчи карда ҳами ҳар як хонаи навсоз мебурем о кара ба мет мефта мефуртем. ин ва дигар хабару гузоришот дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ.